Ассалому алейкум тамошобинони арҷманд. Боз имконият фаро расид ки ман Акбар Шарифӣ аз фаъолияти милитсияи суғд вобаста ба пешгирӣ ва ошкор намудани кирдорҳои ғайриқонунии чанд рӯзи охир ба шумо маълумот диҳам. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад, манзури шумост. имрӯз дар барнома тамошо кунед. чорвои калонро тасарруф карданд. дуздӣ дар молбозор. як мол бастагӣ буд. ман хам нигоҳ кардам, ҳам гирифтем, мошин бор кардем, саравшан будем, куштем, фурӯхтем. дуохонию бадахлоқӣ бо сӯистифода аз эътиқоди динӣ. куштори хоҳар дар пайи моҷаро. من خودم نمیدونم کار نگیتم چند از من خودم نمیدونم من اخیرا بدم که در زمین موش خون میشکم است. пайравони равияи мамнӯъ ҷазои ҳабсӣ гирифтанд. гузориш аз мурофиаи судӣ. дар ноҳияи спитамен бо ваъдаи соҳиби замин гардонидан мардумро фиреб карданд. ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи имрӯза ҷой дода шудааст. ба тафсилоти гузоришҳо таваҷҷӯҳ кунед. дуздии моли калони шохдор дар ҳудуди бозори чорвофурӯшии дӯстии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳолати ҷиноятиест ки дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ милитсия ошкор намуд. дар ҷинояти мазкур ду сокини шаҳри Таравшан ҳамчун гумонбар дастгир шуданд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шахсияти нафаронеро муайян намуд ки бо услуби ғайримуқаррарӣ дар дуздии моли калони шохдор даст доранд. яъне онҳо ҳаракатҳои ҷиноятиро дар ҳудуди молбозор амалӣ намуда бе ягон истиҳола дар ҳузури одамон чорвои харид ё фурӯхташавандаро тасарруф мекарданд. шаҳрвандон Қаюмов Фурқат Абдусаидович ва Сайдуллоев Насрулло Назирович соли таваллудашон 2001 истиқоматкунандагони шаҳри Таравшан давоми моҳи июн дар ҳудуди молбозори дӯстии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ду ҳолат моли калони шохдор, яке бо арчии 17 000 сомонӣ ва дуюми 11 500 сомонӣ арзиш доштаро тасарруф намуданд. ما Сайдуллоев Насрулло که دقتی آمدیم بزرگ همه یک بغم جدر داریم مالش دیدیم پویدیم در آمد برف دامن 15 ششتیم پویده صحبه نبرمان سانه مالا گرفتیم. дар асоси муроҷиати ҷарбдидаҳо ба мақомоти милитсия чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ гузаронида шуда ба ҳаракатҳои ҷиноятӣ нуқта гузошта шуд. тавре гумонбарон нишондод медиҳанд чорвои тасарруфшуда забҳ ва дар намуди маҳсулоти гӯштӣ фурӯхта шуданд. ҳамрат бозор омадем, ҳам як мол бастагӣ буд. ман хам нигоҳ кардам, ҳам гирифтем, мошин бор кардем, саравшан будем, куштем, фурӯхтем. чӣ миқдор маблағи пули ба даст овардед аз ҳамин коротон? 18 000. ва пуле ба даст овардаро чӣ кор кардед? дар ширкати букмекерӣ бой додем. боздошти гумонбаршудаҳо Фурқат Қаюмов ва Насрулло Сайдуллоев барои идома наёфтани кирдори ба ҷомеа хавфнок аз ҷониби онҳо мусоидаткунанда бошад ҳам мақомоти милитсия аз шаҳрвандон даъват ба амал меорад ки дар ҳифзи моликияти шахсӣ бепарво набошанд ва ҳатман аз чораҳои бехатарию муҳофизатӣ кор гиранд. айни ҳол нисбати гумонбаршудаҳо бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятии оғоз ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. таҷрибаи тафтишотӣ нишон медиҳад ки доду гирифти пулӣ бо шахсони тасодуфӣ ва ҳар гуна муносибатҳои молумулкӣ тариқи насия анҷомёфта ки бе расмиёти зарурӣ сурат гирифтааст дар баъзан ҳолат ба тақаллубкорӣ меанҷомад. кам нестанд ҳолатҳое ки дар муносибатҳои ҷамъиятӣ боварии шаҳрвандон сӯистифода шуда пул ё моликияти онҳо тасарруф шудааст. масалан шаҳрванд Абдуқодиров Рустам Турғунович соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандаи деҳаи Гулдараи шаҳраки адрасмони шаҳри Гулистонро милитсия дар содир намудани ҷинояти қаллобӣ бисёр лаҳзаина ки 7 ҳолатро ташкил медиҳад гумонбар дониста ҷустуҷӯ дорад. гумонбаршуда ки нисбаташ тибқи талаботи моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст, давоми соли 2020 ба боварии сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Гулистон даромада бо баҳонаи иҷрои кор ва хизматрасонӣ пули нақд аз 3000 то 30000 сомонӣ гирифта ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. нафарони нисбати ин шахс ва ҷои буду боши ӯ маълумот дошта метавонанд ба милитсия хабар диҳанд то ин ки идома ёфтани ҳаракатҳои қаллобӣ пешгирӣ карда шавад.
дар ноҳияи Спитамен мақомоти корҳои дохилӣ дар пайи муроҷиати шаҳрвандон қаллобӣ дар самти соҳиб шудан ба замини назди ҳавлигиро ба қайд ва 2 нафар гумонбари ҷиноятро боздошт намуд. Сармутахассиси бахши меъмории ноҳияи Спитамен ва раиси деҳаи Файзоботи ҷамоати деҳоти Куруши ҳамин ноҳия бо маслиҳати пешакӣ 5 нафар сокини деҳаи Файзоботро бо ваъдаи соҳиби замин гардонидан фиреб дода 185 000 сомонӣ ба даст оварданд. Мақомоти милитсияи ноҳияи Спитамен тақаллубкории хизматчии давлатӣ сармутахассиси бахши меъмории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Спитамен Ҳазратқулов Дилшод Муҳаммадҷоновичро ошкор сохт, ки дар якҷоягӣ бо раиси деҳаи Файзоботи ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи мазкур Холмуродов Фахриёр Баҳруддинович замин моликияти давлатиро ҳамчун сарчашмаи ҷамъоварии маблағ истифода бурда бо ваъдаи соҳиби қитъаи наздиҳавлигӣ гардонидан ва боварии 10 нафар сокини деҳаи Файзобод даромада маблағи пулии онҳоро гирифта фиреб доданд. 100% garantiya dedi. Qancha yer beraman dedi? 8 sotiq yer beraman dedi. Qancha pulga? Бо кафолати 100% ваъда дод, ки ман соҳиби 8 сотиқ замин мешавам. Заминро якҷо дида интихоб намудем ва бо нархи ҳар як сотиқаш 10 000 сомонӣ ба мувофиқа расидем. Ko'rsatdi. Men tomorqaga ehtiyojim borligi uchun shu donkon аз сабаби ба замини наздиҳавлигӣ эҳтиёҷ доштан ба раиси деҳа Фахриёр муроҷиат намудам. 35 000 сомонӣ пул додам. заминро нишон дода моҳи май ҳуҷҷаташро мегиред гуфт, аммо то ҳанӯз саргардонам. ҳаракатҳои ҷиноятӣ аз оғози соли ҷорӣ ибтидо гирифта ҳаммаслакон ба ҳар як шахси эҳтиёҷманди муроҷиаткунанда 8 сотиқ замин ваъда дода 80 000 сомонӣ нарх мегузоштанд ва 50% нархи мувофиқашударо ҳамчун пешпардохт мегирифтанд. Mən Dilshodga gapga kirib, shu yer to'g'rilab beramiz dedim. Shunga qarab 7 nafar kishini ба гапи Дилшод даромада сокинони деҳаи Файзободро ба заминхарид ҷалб намудам. Дилшод, ки дар бахши меъмории ҳукумат кор мекард, маро бовар кунонид, ки замин ҳаст, агар одам пайдо кунӣ мефурӯшему даромад ба даст меорем. yer bor, odam toping, nima qilamiz deganiga men topib nima qildim. раиси маҳалла Фахриёр Холмуродов сокинони деҳаи Файзободро ҳамчун миёнарав бовар мекунонидааст, ки Дилшод Ҳазратқулов бо истифода аз мавқеи мансабӣ барои соҳиби замин гардонидани онҳо мусоидат карда метавонад. ҳамин шеваи тақаллубкорӣ эътимоди ҷабридаҳоро ба вуҷуд овардааст, ки дар натиҷа онҳо зарари молумулкӣ диданд. ҷудо намудани қитъаи замини наздиҳавлигӣ ва ваколати мансабии шумо медаромад? Не, намедам. сабаб чӣ шуд, ки бо ҳамин тарз усул мардумро фиреб кардед, маблағҳои пулашро гирифтед? Дар кор будам ва фаъолият мекардам. гуфта метавонед чанд нафарро бо ҳамин тарзи усул шумо фиреб кардед? Зиёди 10 нафар. қитъаҳои замини наздиҳавлигие, ки гумонбарон ба ҷабридаҳо пешниҳод карданд, заминҳои бекорхобида дар ҳудуди деҳаи Файзобод мебошанд, ки дар қабати заминҳои ба аҳолӣ тақсимшуда ҷойгир буда дар ҳақиқат ба касе тааллуқ надоранд. далели мазкур собитгари он аст, ки ҳарду гумонбаршаванда эҳтимол дар ин ҷода танҳо нестанд ва шояд зери сояи нафарони манфиатдор ҳаракатҳои ҷиноятиро анҷом доданд. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. гумонбаршудаҳо бо маслиҳати пешакӣ сокинони деҳаи Файзободи ноҳияро бовар кунониданд, ки дар кӯтоҳтарин муҳлат соҳиби қитъаи замин наздиҳавлигӣ мегардонанд. ҷабридаҳо, ки айни ҳол шахсияти 10 нафари онҳоро милитсия муайян намудааст, дар ҳақиқатан он шахсоне мебошанд, ки барои гирифтани замин наздиҳавлигӣ эҳтиёҷ доштанд. ба маълумоти шаҳрвандон мерасонем, ки тақсимоти замин ё раванди соҳиб шудан ба он на бо роҳи хариду фурӯш, балки бо тартиб додани ҳуҷҷатгузорӣ ба расмият дароварда мешавад, ки тавассути идораҳои дахлдори давлатӣ сурат мегирад. нафарони ба номи Ҳазратқулов ва Холмуродов Афтода метавонанд тавассути телефони боварӣ, ки дар экран намудор аст, ё ба мақомоти милитсияи маҳаллии зисти худ хабар диҳанд. ҳаракатҳои хусусияти шаҳвонӣ дошта бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ ҳолати ҷиноятиест, ки дар содир намудани он мақомоти милитсия шаҳрванд Ҳомидов Бахтиёр Пулоҷонович соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандаи шаҳри Конибодомро ба ҳайси гумонбар боздошт намуд. санҷиши ахбороти оперативӣ тасдиқ намуд, ки Ҳомидов дар баробари ба сеҳру ҷодугарӣ ва дуохонӣ машғул шудан ба амалҳои бадахлоқона майл дошта баъзе аз корафтодагонро ба ҳамхобагӣ моил менамудааст. Bismillahirrahmanirrahim.
пешгӯии тақдир, бахткушоӣ, навиштани тумору таштоб, пешниҳоди ҳар гуна ашёҳои маишӣ гӯё тавассути дуо омодагардидаи дар ҳалли муаммои зиндагии мусоидаткунанда услуби хизматрасониҳоест, ки гумонбаршуда Бахтиёр Ҳомидов дар болои иҷрои ҳамин гуна найрангҳои зидди ахлоқӣ нисбати як ҷавонзан аз минтақаи Суғд дар манзили истиқоматиаш ғофилгир ва нисбати ӯ бо моддаи 142 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ карда шудааст. кирдори содирнамудаи ҷиноятиро оқибат ҷазо ногузир аст. ҳафтаи равон 5 сокини шаҳри Конибодом барои машғул шудан ба фаъолияти экстремистӣ дар асоси моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ аз озодӣ маҳрум карда шуданд. гузориши навбатӣ аз рафти мурофиаи судӣ омода шудааст. дар суди шаҳри Конибодом зимни мурофиаи судӣ гунаҳкории 5 сокини шаҳри мазкур судшавандаҳо Ашуров Умар Аюбхонович соли таваллудаш 1989, Исмоилов Султон Қурбоналиевич соли таваллудаш 1983, Мавлонов Наврӯз Ортиқович соли таваллудаш 1981, Собиров Дамир Давронович соли таваллудаш 1984 ва Тухтаев Бурҳон Ғаниҷонович соли таваллудаш 1976 дар асоси моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ тасдиқ ёфт. далелҳои зимни тафтиши пешакӣ ҷамъоваришуда муайян менамояд, ки ин нафарони дар курсии айбдорӣ нишаста қасдан ҷиноят ба муқобили асосҳои сохти конститутсионӣ ва амнияти давлатиро содир намуданд. пайравӣ ба ақидаҳои ташкилоти ифродгароёнаи фаъолияташ дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон Мамнӯи Салафия ва дар ҳудуди шаҳри Конибодом бо амалу рафтор татбиқи чунин фаъолияти ғайриқонунӣ аз ҷумла ташкили ҷамоатҳои мақсаднок ва истифодаи адабиётҳои мазмуни ифротӣ дошта, ҳамчунин дигар қасдҳои ҷиноятӣ сабаб шудааст, ки нисбати ин 5 нафар аъзоёни ҷамъияти махфӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. ин дар ҳолест, ки судшаванда Собиров Дамир Давронович қаблан бо моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ суд шуда доғи судӣ дорад. дар рафти мурофиаи судӣ ба аъмоли ҷиноӣ ҳар яке аз судшавандаҳо баҳои ҳуқуқӣ дода, судя ҷазои ҳабсӣ таъин намуд. Башуров Умар Аюбхонович бо моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 5 сол бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳи дорои низоми пурзур таъин карда шавад. ба Исмоилов Султон Қурбоналиевич бо моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 5 сол бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳи дорои низоми пурзур таъин карда шавад. ҳамин тавр бо ҳукми суд нисбати 4 нафар судшаванда бо иттиҳоми ташкили фаъолияти экстремистӣ ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 5 сол бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳии дорои низоми пурзур ва нисбати Дамир Собирови пешсудшуда ва доғи судӣ дошта ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 6 солу 6 моҳ бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳии дорои низоми сахт таъин гардид. ҳамчунин далелҳои шайъӣ вобаста ба парвандаи ҷиноятии мазкур аз тарафи гурӯҳи фаврии тафтишотӣ ҷамъоварӣ шуда пас аз эътибори қонунӣ пайдо кардани ҳукми суд маҳв карда мешаванд. барои пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ масъулини бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҳарчанд ҳамарӯза корбарӣ менамоянд, аммо мутаассифона тавре мушоҳида мешавад дар натиҷаи қоидатезӣ садамаҳои нохуши нақлиётӣ боз инсонҳоро аз неъмати барқарорнашаванда ҳаёт маҳрум месозад. дар ин бахши барнома оиди ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ ва фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ маълумот хоҳем дод. то замоне ки риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ барои ҳар як ронанда одат намешавад, ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ ногузир хоҳад буд. санаи 29 июн ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи BMW Ҳасанов Эраҷ Раҳимович соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи шаҳраки Бӯстони ноҳияи Мастчо ҳангоми ҳаракат дар километри 353 шоҳрои Душанбе Хуҷанд-Чаноқ аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба қафои автомошинаи тамғаи Лабо Комбо таҳти идораи ронанда Абдуллоҷон Нурализода соли таваллудаш 2000 сокини деҳаи Фотиҳободи ноҳияи Мастчо бармехӯрад. аз шиддати ин расиш воситаи нақлиёти Лабо Комбо самти ҳаракаташ тағйир ва ба бероҳа сарозер мешавад, ки дар натиҷа ронандаи ҷавони ҳамин нақлиёт дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, боз як нафар мусофир бо бардошти ҷароҳати ҷисмонӣ ба беморхона дастрас карда шудааст.
ба ҳамин монанд ноӯҳдабароии ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra Аминов Сайфиддин Норович соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Обурдони ноҳияи Мастчо боиси пахши пиёдагард бо оқибати марг гашт. Ронандаи мазкур санаи 3 июн дар дили шаб тахминан соатҳои 2:00 ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Рифат Ҳоҷиеви маҳаллаи 18 шаҳри Хуҷанд бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард ҷавонмарди 22 сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ки аз тарафи рост ба чапи роҳ мегузашт пахш намудааст. ҳарчанд ҷабрдидаи ҳодиса ба беморхона дастрас карда шуда бошад ҳам мутаассифона ба ҳалокат расидааст. дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт ҳарчанд аз дағалтарин намуди қоидавайронкунӣ бо оқибатҳои нохуш бошад ҳам ҳамону баъзе ронандаҳоро бо чунин намуди қоидавайронкунӣ бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт менамояд. дар доираи амалиёти маданияти шаҳрдорӣ ки аз 17 то 27 июн дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд баргузор гашт, кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар баробари дигар қоидавайронкуниҳо 29 ҳолати пушти чамбараки мошин нишастани ронандаҳои сархушро ошкор намуданд. чунончи дар шаҳри Панҷакент ронандаи сабукрави Opel Vectra Усаров Баҳодур Облобердиевич сокини ҷамоати деҳоти Сараз. дар ҳудуди шаҳри Исфара ронандаи автомашини Opel Vectra Маҳкамов Муслим Бобоевич истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ворух. дар шаҳри Истаравшан ронандаи автомашини Opel Astra Хушнуд Шукурзода. дар ҳудуди шаҳри Бӯстон ронандаи сабукрави Деу Зариф Шукуров ва ронандаи автомашини ВАЗ 2106 Одил Абдуллоев ҳангоми идораи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ боздошт гардиданд. мавзӯи дигар дар доираи барномаи давлатии ислоҳоти милитсия барои мустаҳкам намудани ҳамкории милитсия бо ҷомеа ва устуворсозии боварии халқ нисбат ба фаъолияти мақомот дар минтақаи Суғд ду маркази ҳамкории милитсия бо ҷомеа ба истифода дода шуд. иншоотҳои хизматӣ дар ҷамоати деҳоти Пошкенти шаҳри Истаравшан ва ҷамоати деҳоти Ворухи шаҳри Исфара сохта шуда дар он шароити хуби фаъолият муҳайё карда шудааст. дар ҷамоати деҳоти Пошкенти шаҳри Истаравшан бинои навбунёди минтақаи хизматии милитсия рақами 2 ва маркази ҳамкории милитсия бо ҷомеа ба истифода дода шуд. бинои мазкур аз 2 утоқи кории нозирони минтақавии милитсия, ҳуҷраи маркази ҳамкории ҷомеа бо милитсия ва дигар инфраструктури ёрирасон аз қабили ошхона ва ҳуҷраи шустушу иборат буда бо тамоми шароитҳои замонавӣ муҷаҳҳаз ва дар мавзеи барои аҳолӣ дастрас деҳаи Яккабоғи ҷамоати деҳоти Пошкенти шаҳри Истаравшан ҷойгир шудааст. маросими ба истифодадиҳии бинои хизматӣ бо иштироки роҳбарияти милитсияи вилоят, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, намояндагони шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ назди шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан, ҳайати шахсии шӯъба ва аҳли ҷамоатчигӣ дар вазъияти тантанавӣ доир гардид. баъди ба истифодадиҳии иншоот дар саҳни он суҳбати озод бо ҳайати шахсӣ, аъзоёни шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятии назди шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан ва фаъолони минтақа доир гашт. сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов ва дигар баромадкунандагон таъкид доштанд ки маҳз дар натиҷаи ҳамкорию робитаи устувори шаҳрвандон бо милитсия мушкилоти дар ҷомеа ҷой дошта ба зудӣ бартараф ва падидаҳои номатлуб пешгирӣ карда мешавад. ҳамчунин ҳамин гуна иншооти хизматӣ дар маҳаллаи тоҷикони ҷамоати деҳоти Ворухи шаҳри Исфара мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. ин маркази дорои шароити муосир низ аз 2 утоқи барҳавои хизматӣ барои нозирони минтақавии милитсия, ҳуҷраи кории маркази ҳамкории ҷомеа бо милитсия, ошхона ва ҳуҷраи шустушу иборат буда бо таҷҳизоти компютерӣ, асбобу аёниятҳои барои дафтари корӣ пешбинишуда таъмин мебошад. таври дар рафти чорабинии намояндагони мақомот таъкид намуданд, истифодадиҳии ин иншооти хизматӣ имкон медиҳад ки ҳар як шаҳрванд дар ҳамкорӣ бо кормандони милитсия дар татбиқи сиёсати давлатӣ, амалисозии низому тартибот ва пешгирию мубориза бар зидди ҷинояткорӣ дар маҳалли зисти худ фаъолона ширкат варзад. самти фаъолияти марказҳо бо иштироки ҷомеаи шаҳрвандӣ, таъмини бехатарии ҷомеа, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, бартарафнамоии мушкилоти аҳолӣ ва муҳимтар аз ҳама устуворсозии боварии халқ нисбат ба фаъолияти мақомот ва дар ин замина қавитар сохтани робитаи ҳамкорӣ байни онҳо мебошад.
ҳар ду иншооти хизматӣ дар доираи барномаи ислоҳоти милитсияи Тоҷикистон дар заминаи ҳамкории Вазорати корҳои дохилии мамлакат бо шӯъбаи байналмилалии назорати маводи мухаддир ва ҳифзи тартиботи ҳуқуқии Сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташкилоти байналмилалии дунёи бехатар сохта ба истифода дода шуданд. инҷо расидем ба интиҳои барнома. ҳарчанд мо шуморо бо хабарҳои криминалӣ ошно созем ҳам орзумандем ки зиндагиятон пур аз муҳаббату дӯстдорӣ бошад. аз хатои дигарон омӯзед ва онро ҳеҷ гоҳ пайравӣ ё такрор насозед. ин аз хулосаи мантиқии барномаи милитсия хабар медиҳад. бо милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбати хайр.